бо мақсади таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва пешгирӣ аз ҳолатҳои ба маданияти шаҳрдорӣ халал воридкунанда, нозирони минтақавии милитсияи шаҳри Хуҷанд ҳудуди боғу гулгаштҳо ва ҷойҳои истироҳатиро аз афроди майзада ва беҷои зисти доимӣ тоза менамояд. ин тадбир ба он хотир аст ки гаштугузори беадабонаи шахсони беҷои зисти доимӣ ба дигар истироҳаткунандагон ё сайругашткунандагон монеа пеш меорад. бо дастури роҳбарияти шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд, нозирони минтақавии милитсия вазифадор шуданд ки дар якҷоягӣ бо масъулини қабулгоҳ, таҳвилгоҳ барои оворагард ва гадоёни дошташудаи раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд минтақаи маъмурӣ ба онҳо вобасташударо аз гаштугузори афроди майзада, оворагард ва беҷои зисти доимӣ тоза намоянд. асосан дар ҳудуди боғҳои фарҳанги фароғатӣ, гулгашт ва мавзеъҳои барои сайругашт пешбинишуда корбарӣ карда мешавад, зеро ҳузури афроди майзада ва беҷои зисти доимӣ бо рафтори беадабона дар чунин ҷойҳои ҷамъиятӣ маданияти шаҳрдориро халалдор месозад. дар рӯзи аввали баргузор намудани чорабинии ҳуқуқӣ ки дар соҳили чапи маркази маъмурии вилоят баргузор гашт, 23 афроди оворагарди зиндагии хиёбониро пеша намуда муайяну боздошт шуданд. дастгиршудаҳо аввал аз ташхиси тиббии наркологӣ гузаронида шуда, минбаъд барои муайян кардани шахсият ва сафарбар намудан ба зиндагии солиму осоишта ба қабулгоҳ, таҳвилгоҳ барои оворагард ва гадоёни дошташудаи раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дастрас карда шуданд. ҷоиз ба таъкид аст ки дастрасшудаҳо сокинони шаҳру ноҳияҳои вилоятҳои Суғду Хатлон ва ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ мебошанд ки шаҳри Хуҷандро макони муваққатии оварагардӣ қарор доданд. тавре милитсия маълум намуд, ҳар кадоми онҳо манзили доимии истиқоматӣ дошта бошанд ҳам мутаассифона зиндагии хиёбониро ихтиёр намуда, баъзе аз онҳо аз сабабҳои номаълум ба муҳити хонавода баргашта намехоҳанд. милитсияи шаҳри Хуҷанд тасмим гирифтааст ки дар доираи чорабинии ҳуқуқӣ барои ба зиндагии солиму осоишта баргардондани ин қабил инсонҳои аз гардиши зиндагӣ ноумед равоншиносҳоро ба ҳамкорӣ ҷалб намояд. зеро тавсия ва методҳои равоншиносӣ ба милитсия ки тоза кардани шаҳри Хуҷандро аз шахсони оворагард ва беҷои зисти доимӣ ҳадаф қарор додааст, мусоидат карда метавонад.